Короче, бардори азиз, мебинем бобуҷон ашудаш нашуд чек пек гап задисай. Мақсад айдури налах бародар, ма ин амиҷадам. Чек мо дорем одаме ки чанд сум ту сума бугу ки чанд сум ту мехоҳӣ бародар. Тамом. Пулта тирам тайёр ки ба валлоҳ гуфтесам лубои залда чанд раунди фурат ман хатти мезанам. Тамом. Бисёриёт нарисондем ки амихе бобуҷон ашудаш, инама Москва даем ваям Москва дай. Мард бачаоро гуфтесам мардак боша ин ҳам истори сарвиш кунед қабул куна ки ҷойда чанд раунде мефураш ман мерум. Сами главни пул боша. Хуб дӯстон, бибинед ки ҳоҷи Маъруф мега ки чекам тайёр аст, спонсорот тайёр кун, фақат бобуҷон сума муайян кун. Аяс ҳисоб фақат бад наге, ваям нанависе ки ай бай мардакои калон манам наге. И спорт ай дӯстон, спорт пиршавӣ надорад. И ба як тарафи дига ҳами ҳавсалаи баъзе банон блогерҳо ҷавоне ки мардан намекунанд, машқ намекунанд, хуб ки бедор мекунанд, беки мешидааст. Ба ҳамин хотир бисёриҳо визит метиҳанд бобуҷонро пеш меоянд, ба мебинед ки амихел хулоса ки гапи зиёдӣ назанем. ҳамаи чиз дар дарни клетка, вақти клетка маҳкам шид, бокс меган, ММА меган, чӣ меган, ҳамашу уҷа муайян мешавад. мо сума муайян мекунем, хати акҳо зала муайян мекунем. ҳоҷиҷон тайёр бест, спонсорора бигӯ тайёр бестанд. Не ки суме ки ман назбат мекунам, ҳамун сума тайёр кунем бародар. Тайёр кунем, мо аи тараф ҳам тайёр мекунем. У вақт нашавад ина ки дар мобайни гуфтаисти валлоҳи навиштагии ман тайёрам. بعد وقت صحبت میکنیم. من بسیار گام نمیزنم، در درون کلیدکا صحبت میکنیم. انتظار شد شما. برادر عزیز بسیار نویسنده که حجی نزنه تا برادر او خودش گرده که خیلی شپاق داشت بردش. با هم خاطر من پیش ای بلوگر خیلی کارو دا سر کار نداشتم. مقصد برادرم من مشق میکردم، من دوری وحده مشق میکردم، زال میرفتم، بچهای بینی قرآن خاطر با همون خاطر تویستان با پیش